оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Руша як бурӯи кунем ки Оча, очаҷон, оча, очаҷон, оча, очаҷон, оча. Агар ки як бори дигар бинумта дар қатори оила ҳамчароғи хона, қасам ки боҳота мебусуму фақат дар пеши дур намешам як лаҳза, 100 солам ки гузара. Эй оча, чашмота ку як бор кишо дар пештам, бача дай ғарибӣ омад, дорои гуфтагита овард, ку бини наи кадом шай ку як бор бирор овоз. Худоё, ичи гап боша, ичи рӯз шидаг оғоз. Суратора гуфта будӣ, ина суратро якамшон, ку як бор нигоҳ оча, ку мешиносишон. Чӣ ба мара дурӯға гуфтен ки очат касалай биё, чӣ ба мара тоқа мондӣ оча ту дари дунё. Чӣ ба мара нагуфтен дар вақти ҳамун касал биданаш, чӣ тамоми ҳастима медодам барои биданаш. Оча, намедонам аниқ ки ай ма ҳасти розӣ, сахт метарсам оча, метарсам ай миёзӣ. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Руша як бурӯи кунем ки ма бинам нури руша, ҳам қомат абруша беҳтарин мушай, як донаи мушай қиматтарай сарвати тахти оча, хеяк пеши бача. Оча, зиндагӣ барои ма кишид сиёҳ, дилам мондаи дунё, гарчанде тақдирай бо бемодар бидан осон нест. Эй брат, бес хизмати оча такен ки дар биҳишт ҷо нест. Оча, баъди рафтани ту зиндагӣ ши дигар, ота мисли ҳарвақта не, ози тамоман дигар. Дар хона фақат ҷанг, рафтор мисли бегона, зани нав гирифотам, акам гузашт дига хона. Ҳама ози дар тараф зиндагии беманӣ, иамаи хе намешид агар оча ту мебидӣ. Акай калоним касал хела шид вазнин дар уҷа, хинукш задар меган, ҳафтаи дига бояд бия. Заниш дар иҷа тоқа нест нони хӯрданӣ, баракати хонаам рафт оча вақте ки ту рафтӣ. Ман бошам фақат гиря ба ҷои дара тараф, акамам гузашта и дунё оча пеши ту рафт. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Руша як бурӯи кунем ки ма бинам нури руша, ҳам қомат абруша беҳтарин мушай, як донаи мушай қиматтарай сарвати тахти оча, хеяк пеши бача. Ози малоҳида соҳиби зану фарзанд, отам баъди ҷинояти вазнин шиштай дар тирма, занаш хонара фурӯхт, меган кӯчидай ки ҷои, ама бошум оча ёд мекунам фақат тура. Озир агар оча мебидӣ соҳиби набера, ай ҷигарбанди хурдид фарзанди ягона, эй соҳиби дари хона, эй шахси ягона, дуо мекунам фақат ки дар ҷаннат ҷо бимона. Оча, очаҷон. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Руша як бурӯи кунем ки ма бинам нури руша, ҳам қомат абруша беҳтарин мушай, як донаи мушай қиматтарай сарвати тахти оча, хеяк пеши бача.